Ассалому алайкум дӯстони азиз ва меҳмонони канали Тридочинки. Хуш омадед ба видеои имрӯза. Ҳозир барои шумо анам хеле либосои кӯдаконаро ба навор гирифтагӣ ҳастам ва мехоҳам пешниҳодтон карда нархошона фаҳмонам. Ино ҳам двойкае, ҳам тройка то 3 солае аз корвон 7 дарвоза 1 ряди магазино 48 магазин ба навор гирифтагиам. 7 дарвоза тарафи Мираж. Ина бинед нархҳои анами тройкое ки ҳозир шумо дида истодаед Туркиё аз 160 сомон қиматаш то 180-190 сомонай. Ина марҳамат беҳад хушрувак фасонак ҳозир ҷада бо 140 сомоношам аст. Усношам нишон метам оҳиста-оҳиста то охири видеоро тамошо кунед. Барои духтаракоям ҳастай, барои бачаҳоям ҳастай. Ғафсак ҳозир ба наздикӣ ҳамин дуконда бори нав меояд аз Турсия. Баъд бо вайёрам шумода ман нишон метиҳам. ҳозир фақат ки анами қадар боршон омадагӣ будай. На бинед анаи куртка чадоракшам ҳамихе 170-180 ай ҳама қиматаш ҳамин қадар нарх дора. нигоҳ кунед инош тройка. На анавайош 140 сомон 150 сомон дидед навистагиай. Баъд анавай двойка сарафанчик дора кати майкачаш 80 сомон. Инош тройка 140-150 инамудош. анамино 80 сомонӣ то 2 сола 3 солара мешава размерошон ҳамин майдо омадай ҳозирашда. Бодикай бинед поёнаш бодикай барои духтарако. инош бошад ғавсак. ира ҳам эзурчаш ғавсакай ҳам худаш дариҷа анаи намудо 180 сомонай вязан ё комбинзоно дар бозор 200-220 мефурӯшанд. дар дохили бозор дар баъзе ҷоҳо омадагӣ будам. ай тарафаш бошад нигоҳ кунед анаин сери 180 сомони калонтаракай мумкин ки то 4 солара шава. авновай дигарош бошад ғавстаракош бошад 180 то анамин гуфтум ко 2 сола 3 солара размер доранд. марҳамат бисёр чизакҳои хушрӯ формачаҳои хушрӯ барои кӯдако. агар дар кор бошад метавонед биёед. ростига ман доставка кӯдаконаро равон кардагӣ нестам. намедонам агар ки хоҳиш дошта бошед на адресошро гуфтам шумода 7 дарвоза анами ряди магазино 48 магазин. анаи ҷинсакам 180 сомон ҳамқа хушрувай аз наздик бо мебинед дурунаш мех дора. ман нархҳои анамин оптиме ки дар магазин гуфтагӣ ҳастай навистагӣ аст ҳаминора гуфтаистам барои шумо. бо худи шумо ки аз наздик омадед бо савдогар бинед хитон гап занед. шояд арзон кунад шояд ки бо ягон намуд скидка доранд. дариҷа ва инчунин намхе спортивкаҳои бачагӣ будай аз анамин синфҳои 6-7 сар мешава. дар анамин магазине ки ма гуфтаистам ҳозир аз синфи 6-7 сар мешава то мисол бачаҳои калона то синфҳои 11 ҳамхелада 200 сомонӣ гуфтани спортивкаҳошона. ина марҳамат чанд намудуш будай навистанд ки барои чи шумо фақат занона ба навор мегиред. ина марҳамат дӯстони азиз барои бачаҳо барои мардҳо низ анам хел спортивкаҳо ҳастай 200 сомон. инам бори Туркия. и шахсе ки ҳозир спортивкаҳошона нишон додаистам бори кӯдакона асосан мефурӯша ва дар ҳамин дафъа ҳамчун чӣ хел гӯям проба меган ҳамчун проба овардагӣ ҳастанд ки кани мебинем ки мардона мерава намерава. хулас инам хел спортивкаҳои хушрӯ барои санҷиш овардагӣ ҳастанд. агар хоҳиш дошта бошед омада хитомине материалошонам нағз аз наздик ма дидам хушрӯа бо брижошон ҳамашон манжет дора ки хушрӯ почаҳошон. иҷада дӯстони азиз брукҳои ҷинси духтарона ҳастай то синфҳои янамин 4-3. нархҳои ҷинсо медонед аз 6 сомон сар мешавад то 75 сомон 80 сомон ҳамхелай. намхе ҷинсо вале бе начосан
дариҷа ҳаст 10 сомонӣ анами жимпирчо. Жимпирчо то синфои дусера мешаванд. Бачаги нош неву анам духтари нош калонтаракан. Бачагонаш майдатаракай. Иҷа юбко ҳастан. Юбко нами велюривио 70 сомонӣ буд ба фикрам, агар хато накунам. Ина бинед дариҷа. Бо қисми поёна нишон метиҳем. Дар кӯдакона ҳастай. Ина марҳамат барои шахсоне ки мехоҳанд барои навзодо гиранд 80 сомон будай. ина марҳамат чанд намудуш ҳастай. 80-90 сомон, 80 сомон ам хеле нархҳо доранд. хоҳиш карда буданд ба навор гиред кӯдакона. ҳамин хеле ки вай кадан иҷозат ки додан амиҷара ҳозир пешниҳоди шумо гардонда истодаем. анами вайшам қавсакшам хушрӯ барои духтарако 140 сомон бинед ана вайш. ин тарафш бо пижамаҳай. Пижамаҳо ҳар хела нархошон 110 сомон ҳаст. И туркиё шайфасонош. набинед 160 сомон. ана ин курткача дора. Курткачаи безрукавкачаи курткачагӣ. иҷа бо 80 сомоно тунуктаракан. хулас беҳад барои кӯдако интихоби васеъ хушрӯ. Спортивкачо ҳамроҳи брижаҳошон бинед 90 сомон, 100 сомон. нархошон навистагӣ ҳаст. 110 сомон вайш будай худиш. то анами 2-3 солара ҳастай. афсус ки калонтарако данест беҳад мада худам да шахсият маъқул шед барои мисол кӯдакои худмона. иҷада анами сарафанчика аст. Сарафанчика 70 ё 80 сомон нархаш ҳаст. 90 сомонаш, 60 сомонаш. хулас сарафанчикоям ҳастай ҳар хела барои духтарако. набинед пурратар мехоҳам я бори дигар нишон диҳам. иҷа бинед 40 сомонӣ анам хеле кӯдакона чӣ гӯ меёра красовкича ё ин ки попшича. ана ин комплектам турецкияй 40 сомон будай. калготки дора, абадок дора, баъд вай дора анам хеле попшича барои мисол ягон кас кӯдакдор шид падарка барӣ хушрӯ 40 сомонӣ туркӣ. иҷада попшишошон хучон тоқа 40 сомонӣ. нигоҳ кунед навистагиай дигар намудош ҳаст дар инҷа. инчунин анам хеле рангаш ва наскичо турецки ами 3 дона барои новорождёниё 3 донаш 10 сомонӣ.